Коғаз, як сокини 34 солаи ноҳияи Восеи акнун барои дӯстону наздикон худро Дилрабо муаррифӣ мекунад. Волидон ӯро ба он хотири Коғаз ном гузоштанд, ки ба гуфтаи худаш сап-сафед таваллуд шудааст, аммо ба ҳайси корманди як идораи давлатӣ ва дар мавҷи иваз кардани номҳо ба шеваи зебои тоҷикӣ ӯ исмашро дар синни 34 солагӣ иваз кард. Коғаз Маҷидова, ки мегӯяд аз номаш шарм медошт, акнун расман Дилрабо Маҷидӣ шуд. Дар Тоҷикистон мисли Коғаз садҳо нафарро волидон номҳои гӯшхарошу дағал ва ё ғайриоддӣ монанди сангу кулуху табару теша ёфтаку бофтак ном ниҳоданд. дар 2 соли охир маъракаи ивазкунии ному насаб аз шакли русӣ ба тоҷикӣ ва бар асоси суннатҳои миллӣ миёни сокинони кишвар гарм шудааст. дар ин муддат даҳҳо мансабдори тоҷик ҳам, ки бо ном ё насабҳои нохушоянду хандаовари худ дар мақомҳои давлатӣ фаъолият карда аз минбарҳои баланд суханронӣ мекарданд, исму насаби худро тағйир доданд. аз ҷумла мақомдорони давлатӣ Сахидод Хоркашов, Сафиалло Девонаев, Исҳоқ Табаров ва чанд тани дигар, ки то чанд соли пеш исмашон дар расонаҳо зиёд дида мешуд, чунин насабҳои худро бо ному насабҳои тоҷикии зебо иваз карданд. ин маърака баъди тарғиби ному насаб кардани президент Эмомалӣ Раҳмон, ки Эмомалӣ Раҳмонов буд, шурӯъ шуд. ӯ моҳи марти соли 2007 пас аз ивази ному насаб аз сокинон даъват кард, ки пайравӣ аз ӯ насабҳои худро тоҷикӣ кунанд. табдили ном ва ё насаб дар Тоҷикистон маҷбурӣ нест, вале як амали хеле мушкил ва заҳматталабу серхарҷ аст. агар иҷрои ин кор барои як мақомдор мушкиле намеорад, вале ҳангоми ивази ному насаби як сокини оддӣ ӯро зарур аст шурӯъ аз шаҳодатномаи таваллуди худ то шаҳодатномаи таваллуди фарзандонашро иваз кунад. ивази тахминан то 12 ҳуҷҷат барои табдили ном ройгон нест. барои мисол Анора Ҳасанова, як сокини ноҳияи пойтахт, ки ному насабашро тоҷикӣ кардааст, мегӯяд барои раванди ивази ному насаб имтиёзҳои давлатӣ муқаррар нашудааст ва хоҳишмандон бояд ҳатман 100 сомонӣ боҷи давлатӣ ва барои чанд ҳуҷҷати дигар низ расман маблағ пардохт кунанд, ки ин ҳама аз сӯи давлат муқаррар шудааст. ба гуфтаи ин ҳамсоҳбати мо бо вуҷуди пардохти маблағи муайяншуда дар ин раванд, корафтодаҳо барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳои худ маблағҳои ба маротиб бештар аз инро харҷ мекунанд.